دو نفر наъшаҷалоб که یکی ساکن شهر دوشنبه و دیگری ساکن ناحیه رودکی میباشند برای انتقال ҳабҳои پسیخوتروپی بازداشت شدند. این نفران از جانب کارمندان میلیسیای ولایت سوخت بازداشت گردیدند که هنگام کوفتکوب از آنها 72 عدد چنین ҳабҳо دریافت و مصادره شده است. اکبر شریفов در این خصوص گزارش آماده کرده است. бо пешрафти ҷомеа ва тағйирёбии муносибатҳои ҷамъиятӣ шакл ва унсурҳои содиршавии ҷиноят низ дигаргун гашта аз кормандони махмудҳои амаликунандаи фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ ҳамқадами замон буданро талаб мекунад. ҳабҳи синтетикӣ ки маъмулан онро экстази мегӯянд, аз намуди маводҳои психотропист ки ҳамчун воситаи нашадор зиён ба саломатии инсон дорад. кормандони шуъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд зимни коркарди ахбороти оперативӣ бо доир намудани маҷмӯи чорабинҳои ғайриошкорои оперативӣ шахсияти ду паҳнкунандаи ҳабҳои психотропӣ ё экстази шаҳрвандон ғафуров зубайдулло ҳусейнович соли таваллудаш 1976, истиқоматкунандаи шаҳри душанбе ва шарипов сафарали азизович соли таваллудаш 1981 сокини ноҳияи рудакиро муайян намуда 72 адад чунин ҳабҳои нашадор мусодира намуданд. ман дар Россия 2009 бо наркотик дастгир шуда будам. 8 сол аз озодӣ маҳрум будам. тибқи маълумот ва ҳолатҳои ошкор гардида дар ин ё он гӯшаи Тоҷикистон мутаассифона дар бозори сиёҳи Тоҷикистон низ ҳабҳи синтетикӣ гардиш хӯрда, аксаран ҷавонон ба он вобастагӣ пайдо карданд. ду ҳаммаслак Зубайдулло Ғафуров ва Сафарали Шарипов бо мақсади ба даст овардани даромади пулӣ фурӯши воситаи нашадорро бори аввал нест ки ихтиёр намуданд. пештар бо ҳамин ҷурм шаҳрванд Ғафуров дар Федератсияи Россия ва Сафарали Шарипов дар Тоҷикистон суд шуданд. ин навбат ҳаракатҳои ҷиноятиро гумонбарон дар ҳудуди шаҳри Душанбе анҷом дода, бо гирифтани ахборот махкумоти корҳои дохилии вилояти суғд нақшаи ҷиноятиро барҳам зад. 72 адад экстази аз гумонбарон мусодира шуда маводи психотропӣ буда вазни хосаш 24,52 граммро ташкил медиҳад. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.